дуруди бепоён, ҳамдиёрони гиромӣ, имрӯз барои шумо қиссаеро аз эҷодиёти хеш бо номи «Чашм ба роҳ» қироат мекунам. ин аз зиндагии одамон гирифта шудааст. чашм ба роҳ. холаи шоиста лаби кати ҳавлӣ нишасту ба баргҳои хазони тирамоҳӣ, ки зиёд аз дарахт рехта болои ҳам рӯи ҳавлӣ мехобиданд, нигариста зери лаб гуфт: эҳ зиндагӣ, умри одамӣ, мисли қатора меравию меравӣ. қатора роҳи бозгашт дорад, ту надорӣ. баҳор рафту тирамоҳ омад, 3 баҳор аст ки писари калониро надидам. 6 хазон аст ки аз дидори ширини духтари хурдӣ дурам. яке дар Камчатка асту дигари дар Ҳолланд. ҳарду ба хотири зиндагӣ ва ояндаи кӯдаконашонро ба муҳоҷират овардаанд. ман мондаму Мӯйсафеди раҳматиам. Мӯйсафед шаби мурданаш фақат номи писару духтарашро гирифт. ташнаи дидор рафт ба олами хомӯшон. холаи шоиста он шаби армониро пеши рӯ овард. шавҳараш шаб ҳангоми хӯрокхӯрӣ гуфт, ки очаи нигина, кай фарзандонамон бо набераҳо меомада бошанд. бисёр пазмонам, бахусус нигинаро пазмон шудам. дилам гарм гарм метапад ба ёди кӯдаконам. зиқ нашавед отаи нигина, рӯзҳои хуб дар пеш. ҳамаи ҳамсинфонам ба он дунё сафар кардаанд. навбати ман кай бошад? кошки худоҷонам моро то ба дидори фарзандон зинда нигоҳ медошт. кош ин хел нагӯед ҳоло тӯи набераи калониро якҷоя мегузаронем, ман шуморо мурданӣ намемонам. очаи нигина, 39 сол боз бо ҳам дар сахтиву дар шириниҳои рӯзгор якҷоя будем. агар ягон бор ранҷонида бошам, бубахш маро. отаи нигина, бо ин қадар бахшиш мепурсиям, гӯё дигар маро намедида бошӣ? онҳо то поси шаб ҷавониҳоро ба хотир оварда суҳбат карданд, хандиданд. ҳамин вақт нигина занг зад аз Ҳолланд. отаҷон, шумо чӣ хелен? Пазмон шудам. насиб рӯзи зодрӯзатон расида меоям. духтари раҳдури ота, тез биё, ташнаи дидорат мо. меомадӣ ҳамон биринҷобаи бомаззатам мепухтӣ. отаҷон, чару садотон меларзад? ягон ҷоятон дард мекунад? кани модарам, ана очат. ҳамроҳаш гап зан, кампиру танҳо намонед. холаи шоиста бо духтараш суҳбат карду якбора бо овози баланд гирист. аз он гӯшаи дунё нигина мегиристу аз ин тарафи дунё падару модар. баъд нигина гуфт, ки ба номи падар $500 пул фиристодааст. падар ашки чашмонашро пок карда гуфт: духтари ширини ота, пулатро ҷамъ кун, ба ман пули ту дар кор нест. ба мо меҳри шумо фарзандон намерасад. дина акад ҳам пул роӣ кард. акад дар Камчатка ҷарроҳи машҳур, аммо ман муҳтоҷи будани ӯ ҳастам. бобои Шокир дигар гап зада натавонисту гӯширо ба ҳамсараш дод. шояд гуфтаниҳои зиёде дошту эҳсос кард, ки марг имшаб меҳмонаш мешавад. холаи шоиста бо нигина хеле суҳбат карду баъд дуои нек дода телефонашро хомӯш намуд. бобои Шокир косаи хӯрокро бо иштиҳои том хӯрда гуфт, ки очаи нигинаҷон, шӯрбо хеле бомазза омадааст. сергӯшт, таби дилам. дар хотират аст вақте бори аввал дар хонаи мо вақти аросият шӯрбо пухтӣ, раҳматӣ падарам шӯрборо қариб ба сарат чапа мекард. ҳа ин қадар сол гузашт, аз хотиратон нарафтааст. Шокири шоиста дӯст дошта оила барпо карданд. ба модари Шокир солҳои аввал келинаш писанд набуд. доимо ягон чизро баҳона карда ҷанг мекард. вақте ки шоиста бори аввал хомшӯрбо пухт, хушдоману хусрӯаш ӯро ҷамъ карда деги шӯрборо бо партов чапа карданд. шавҳараш пеши волидайн ба ҳамсараш чашмакӣ карду сипас ӯро ба садои баланд маломат намуд.
дар утоқи хоб бошад бо меҳрубонӣ гуфт ки зиқ нашав ҷонам. ба гапи падару модарам диққат накун. Беҳтараш хӯрокпазиро ёд гир. Ман туро дар пеши онҳо дурӯғ ба дурӯғ ҷанг мекунам. Мабудо ки боз хафа нашавӣ. шоиста ба хотири муҳаббати ба шавҳар доштааш тоқат карда, оқибат як зани боҳунаро оқила шуд. хусрӯхшитоман бо ӯ қанду шакар шуданд. тавлиди писар муҳаббати онҳоро дучанд кард. писари калонӣ ба донишгоҳи тиббӣ дохил шуда, онро бо дипломи олӣ хатм намуд. дид, ки маошаш кам аст, рӯ ба тиҷорат овард. аммо тиҷораташ сухту сахт қарздор шуд. ноилоҷ ба шаҳрвандии Русия ҳуҷҷат супориду дере нагузашта ҳамчун табиб ба Камчатка роҳхат гирифт. онҷо бо духтари русе шинос шуда тӯй шуд. соҳиби 2 фарзанд аст. нигина бошад бо шавҳараш, ки дар ҳолланд донишҷӯ буд, ба он ҷо рафтанду дигар барнагаштанд. соҳиби 3 фарзанданд. тақдир онҳоро ба ҳар гӯшаи дунё партофт. нигина бо Насим зуд ба падару модар пул мефиристанд. рӯзи зодрӯзи падар нигина ният кард, ки бо кӯдаконаш ба ватан ба дидорбинии онҳо меравад. аммо як моҳ пеш аз зодрӯзаш падар ба синни мубораки 63 нарасида вафот кард. он шаб соати 3 ногаҳон нафасгир шуда беис сулфидан гирифт. холаи шоиста зуд ба беморхонаи ёрии таъҷилӣ занг зад. то омадани мошини ёрии таъҷилӣ бобои Шокир дар оғӯши ҳамсараш ҷон супорид. пеш аз калимаи шаҳодатро ба забон овардан бобои Шокир нигина ва Насим гуфт. чашмаш ба роҳи фарзандон бо дили пур аз армон рафт. вақте ки субҳи солиҳон модар занг зад, нигина эҳсос кард, ки чӣ нохушие рӯй додааст. чунки вақти Ҳолланд аз ватан фарқ дорад ва модар медонист, ки он ҷо нимашаб аст. барои ҳамин ин занги хубӣ набуд. лабай очаҷон, нигинаи оча, миёнатро маҳкам банд. падаратро аз даст додем, мард бош. номи ту акад ба даҳон рафт. маро танҳо монд, бевафоӣ кард падарат. модар аз гирья гулӯгир шуда гӯширо гузошт. ин ҳангом Насим дод мезаду дареғ мегуфт дар Камчаткаи дур. нигина ба ҳамсояш занг зада зорӣ кард, ки илтимос гӯшии телефонро ба рӯи хунуки падарам доред. ӯро охирин бор аз дур ҳам бошад бубинам, илтимос. нигина ба рӯи нуронии падар нигариста зор рози дилашро мегуфту нола мекард. зери лаб мегуфт: оҳ падарҷони армониам, чӣ қадар мушкил аст туро аз даст додану дигар надидан. вақте ки дар ҳавопаймо менишастам, ними диламро дар ватан мондаму ними диламро овардам. оҳ падар, паси ин шишаи хушзистанҳо ниҳон аст пазмониҳои хуфта. холаи шоиста оҳиста аз рӯи кат бархесту ҷорӯбро гирифта баргҳои хазонро руфт. дилаш мегирист барои шавҳари фариштааш. марги шавҳар ӯро дар як моҳ ба пӯсту устухон табдил дод. холаи шоиста хаста шуду ба хона даромад. ин дам набераи Апаш, ки баъди шавҳараш вафот кардан хонаи онҳо меистод, пеши телевизор нишаста бо завқ консерт тамошо мекард. холаи шоиста ба ӯ гуфт, ки духтарам, хез як атолаи тезак паз, кимчи хел табан баланд барин. хола, ҳозир консерт тамом шавад, баъд мепазам. холаи шоиста ин дам озурда шуда аз дил гузаронид. агар духтари худам мебуд, давида атолаи тезак мепӯхт. оҳ нигинаи оча, намондамат, биёӣ то рафтан пеши ту зинда мемонда бошам. шоиста баъди марги падар хост биёяд, аммо модар гуфт, ки беҳтараш наёв, ба ман виза бифрист, пешат равам. ин ҳавлӣ фақат падаратро ба ёдам меорад. равам пешат, бо набераҳо мешинам. нигина ба ӯ визаи меҳмонӣ фиристод. Насим ҳам бо сабаби бемории бистарӣ будани ҳамсараш ба ҷанозаи падар омада натавонист. ҳамсарашро 3 моҳ пештар мошине дар роҳ зада маъюб гардонида буд. холаи шоиста аз хурсандӣ мегирист. пеши чашмаш фақат нигина ҳувайдо буд. охир ба дидорбинии духтараш меравад. чӣ қадар ҳупазмон аст духтарашро, набераҳояшро мебинад. савғотӣ гирифт қуруту мағзу чормағзи ватанро, аммо як тарафи дилаш сип сиёҳ буд. шаб пеш аз сафараш дар хобаш шавҳарашро дид, ки дар боғе сайру гашт дорад ва хурсандона мегӯяд, ки ман интизори омадани ту ҳастам.
ҳангоми ба фурудгоҳи ҳавоӣ рафтанаш духтараш занг зада пурсид, ки очаҷон, ҳамаи ҳуҷҷатҳо чиптаро гирифтед? Ӯ бо садои маҳзун гуфт, ки духтарам, кимчихел дилам хиҷил, боз шаб падаратро хоб дидам. Очаҷон, ҳамааш хуб мешавад. ману набераҳоятон аз хурсандӣ ба ҳаяҷон омадаем. Чӣ қадарҳо пазмонем, хоки поятон мешавам, очаҷон. ҳавопаймо ба осмон парвоз карду холаи шоиста дарк кард, ки ҳолаташ бад мешавад. сараш сахт ба дард омад, дилаш сахт ба тапиш даромад. якбора аз ҳуш рафт. ноилоҷ ҳавопайморо дар яке аз фурудгоҳҳои наздиктарин боздошта, ҷасади холаи шоистаро фароварда ба экспертиза фиристоданд. нигина беист занг мезад. аз он тараф ҷавоб доданд, ки модарат бо сабаби фишори хунаш баланд шудан вафот кард. нигина ҳамон замон чипта хариду ба ин шаҳр омад. дидори модар насибаш гашт, аммо дар морг беҳиссу карахт. дидорҳо дар қиёмат монд. равонаш шод бод. оре, чунин зиндагӣ имрӯз ҳар яки моро интизор аст. вақте ки падари ман гузашт, мо 4 фарзанд дар ватан набудем. 9 сол аст, ки месӯзем, вале ба ҷуз дуо дигар тасаллое надорем. худованд дидорҳоро дар зинда будан насиби мову шумо гардонад. омин. бо канали мо бошед дӯстон.